салом бинандагони азиз, бозам Шалои Гулхоҷа ҳастам. Ин дафъа бо як эълон барои нафароне ки интизори парвозҳои чартерӣ ва ё ғайри нақшавӣ дар ҳар гӯшаи Тоҷикистон ҳастам. Хуб, чанде пештар мо дар сархати хабарҳо барои шумо гуфтем ки интизор меравад ки агар мувофиқа ба даст ояд, ширкати ЮТР ба душанбе дар як ҳафта як бор парвоз анҷом бидиҳад. Ҳоло гуфтугӯ дар ин замина идома дорад ва ҳамчунин интизор аст ки дар Қазоқистон низ ҳамин гуна парвозо шурӯъ шавад ба Тоҷикистон аз 1 июн. Ва акнун як эълони дигар ҳаст ки сафорати Тоҷикистон дар Аморати Муттаҳидаи Арабистон нашр кардааст ва ба диққати ҳамаи он шаҳрвандоне ки дар Дубай банд мондаанд мерасонад ки ба Дубай ду ҳавопаймои чартерӣ парвозаш дар назар аст. Ва ман ин эълонро бо иҷозати шумо аз рӯи коғаз мехонам, то ин ки иштибоҳ накунам барои расондани маълумоти дуруст ба шумо бинандагони азиз. Хуб, мутаваҷҷеҳ бошед, онҳое ки ин шабу рӯз дар Дубай ҳастанд ва мехоҳанд ба Тоҷикистон баргарданд. Ширкати ҳавопаймои Somon Air рӯзи 29 майи соли ҷорӣ соати 15:00 бо хатсайри махсуси Дубай Душанбе шаҳрвандони Тоҷикистонро ба ватан бармегардонад. Аз куҷо метавонед билетҳоро фармоиш бидед? Шумо метавонед чиптаҳоро аз нуқтаҳои чиптафурӯшии шаҳри Душанбе, тариқи суроғаи кӯчаи Мастongулов 40 ва ё он ки бо рақамҳои колл-центр 992 93 407 459 ва ё тавассути WhatsApp 992 908 08 56 66 фармоиш бидед. Ва инчунин ширкати Fly Dubai рӯзи 31 майи соли ҷорӣ соати 11:00 бо хатсайри махсуси Дубай Душанбе ба Тоҷикистон парвоз хоҳад кард ва шумо муҳоҷирони азиз ки дар Дубай ҳастед метавонед чиптаҳои хатсайри мазкурро тариқи онлайн аз сомонаи расмӣ ва аз намояндагии ширкат дар шаҳри Душанбе харидорӣ намояд. Ва бояд бигӯям ки масъулини сафорат мегӯянд қабл аз парвоз аз мусофирон таҳлили хун гирифта мешавад. Барои ҳамин аз шумо хоҳиш карда мешавад ки ба фурудгоҳ 4 соат қабл аз парвоз ҳозир шавед. Хуб, бинандагони азиз, тавре мебинед, мо барои шумо ваъда дода будем ки ба ҳангоми роҳандозии ҳавопаймоҳои чартерӣ ба сартосари кишварҳои гуногун мо барои шумо пешакӣ хабар хоҳем дод ва мо мунтазири он мемонем ки бубинем ба кадом давлатҳо боз парвозҳо хоҳанд буд ва пешакӣ барои шумо мерасонем. Ташаккур ки моро тамошо мекунед ва онҳое ки дар Дубай ҳастед барои сафар ба ватан омода бошед.